Рӯзи Наврӯз асту ин олам муаттар мешавад, зинати рӯи замин аз сабзаи тар мешавад. Наврӯз ҷашни баробаршавии шабу рӯз, ҷашни бедоршавии табиати афсункору нотакрори дилфиреби ватани азизамон буда, пиру барнои диёр ин рӯзи дилафрӯзу ризқофару ганҷофарро бесаброна интизор мешаванд. Нахустин пайғоми Наврӯзи оламафрӯз ин шукуфтани гулҳои сияҳгӯши зебост, ки дашту домони кӯҳҳои сарбаафлоки ватанро зебоӣ мебахшанд. Чӣ тавре ки халқ хеле зебову дилнишин сароидааст: «Гули сияҳгӯши қошгардон, табақ пур куну даст гардон, бидеҳ бар дасти гулгардон, баҳори нав муборак бод». Давонад суманак. Моки хуб сабза давонад суманак, моки хуб шира давонад суманак. Шаҳри Хабаровск дар қисмати шарқиву ғарбии Федератсияи Россия ҷойгир буда, дорои зиёда аз 1,5 миллион аҳолӣ мебошад ва ҳамчун пойтахти кишвари Шарқи Дур арзёбӣ мешавад. Ҳамватанони мо дар қатори дигар миллатҳои бумии ин кишвар сарбаландона пайи фаъолияти пурсамар буда, ҳар яке мекӯшанд, ки маҳз аз рӯи орияти баланду нангу номуси ватандориву тоҷикияти асил доштан номбардори номи неки миллату ватани азизамон бошанду ҳама идҳову чорабиниҳои миллиамонро бо шукӯҳу ҷолибияти хос гузаронанд. Ҳар айёми Наврӯз бо хоҳиши ин ҳамватанонамон аз Тоҷикистони азиз барои онҳо гулҳои сияҳгӯше, ки рамзи оғози Наврӯзу зебоиву баракати ватан ҳастанд, чун ҳадя бурда мешаванд. Ҳамватанонамон дар ин рӯзи фирӯзу шодмонӣ бо либосҳои идона ба базмгоҳҳо ҷамъ мешаванд, бозиҳои гуногуни варзиширо доир мекунанд, зеро Наврӯзи тоҷиконро наметавон бе бозиҳои шавқовари варзишӣ тасаввур кард. Ба воситаи ин ҷашн мо ҳар сол ҳар хел намуди варзишҳо мегузаронем: футбол, волейбол, гӯштин. Ва ин як намунае нишон медиҳад, ки таърихи Наврӯз идома дорад ва ба мо фахр мекунем, ки дар Хабаровск, дар ин шаҳри Хабаровск нишонаи наврӯзиро ин халқи тоҷикро мо нишон медиҳем, ки ҳеҷ вақт мо таърихи худмонро фаромӯш намекунем. Ҳақиқатан мардуми тоҷик, таърихи тоҷик мо ба ҷашни Наврӯз мешиносем. Номи ватанмона бояд дар кадом шаҳри дунё бошем, бояд номи ватани моро бардорем, барое ки мо як миллат, миллати тоҷик ҳастем. Ҳамватанони мо хуб медонанд, ки маҳз тавассути намоишу баргузории маъракаҳои идонаи фарҳангӣ, ки аз қабили иди Наврӯзу намоиши китобҳову сару либосҳои миллии тоҷикӣ, баргузории маъракаҳо бо риояи расму оинҳои миллиамон, ороиши дастурхони наврӯзӣ бо омода кардани ҳама гуна таомҳои миллии тоҷикӣ, дигар миллатҳо метавонанд ба таъриху тамаддуни хеле ва хеле қадимаи миллати бофарҳангу қадимтарин, яъне тоҷикон, ошно гардидаву баҳои баланд диҳанд. Мы вместе празднуем праздники, помогаем друг другу в обычной жизни. И мне бы очень хотелось, чтобы те традиции, которые заложили наши предки, дружбы, мира, доброго отношения между разными народами, они сохранялись и сегодня нами и нашими детьми. И вот этот праздник, кроме того, что это праздник, значит, олицетворяющий наступление новой жизни в природе, это еще и праздник единения. И мне бы очень хотелось пожелать всем нам, чтобы у нас было бы вот такое яркое солнце, как на этом ковре, и такие красивые цветы. Навруз Мубарак! Иди Наврӯз сарҷамъ кардани мо, чӣ хеле ки имрӯз мебинед, аз ҳама шаҳрҳои Шарқи Дур тоҷикон ҷамъ шиданд. Шукронаи давлати Тоҷикистон, шукронаи ҷаноби олӣ, раҳмат ба ҳукумати давлатдорои мо, ки ғами моро дар ҳамин мамлакатҳои Шарқи Дур, дар ҳама қитъои Россия ғамхории моро мекунанд. Шукронаи он сулҳу амоние, ки ҳозир дар Тоҷикистон аст, аз серию пурӣ. Мо ҷамъ омадем дар ҳамин ҷа ба он мақсаде, ки ҳамин ҷашни аҷдодии худро, Наврӯзро, пешвоз гирем. Ин албатта дар ҳар кунҷу каноре ки набошем, мо ҳамеша он чизҳое, ки аҷдодони мо карданд, то ин рӯз мо давомдиҳандаи ҳамин корҳои онҳо бошем. Албатта ин як боиси хурсандӣ аст. Тамоми мардуми Тоҷикистони азизро ба ин рӯзи Наврӯз, ба ин рӯзи хурсандӣ, ба ин рӯзи шодбошӣ табрику таҳният мегӯем ва умедворем, ки оянда боз чӣ қадар зеботару хушрӯтар ҳамин маъракаҳоро, ҳамин ҷашнҳоро ҷашн гирем. Ин албатта боиси хурсандист, боиси Ифтихор ҳам гӯем, хато намекунем. Садои дафу думра бо рақсҳои зебои ҳамватанонамон дар ин рӯзи дилафрӯзу олишон ба маърака ҳусни дигаре бахшиданд ва кас ин лаҳзаҳо худро дар як гӯшаи дури Шарқи Дур не, балки дар як гӯшаи зебову афсонавии ватани ба ҷон баробарамон тасаввур мекард. Аз тамоми минтақаи Шарқи Дур сар карда, аз шаҳри Комсомоли лаби Амур то ҳамватанони дар вилояти Амур будамон, ҳама ба Хабаровск омада буданд, то сарҷамъона Наврӯзи оламиро, ки асосгузори баргузории ин ҷашни оламӣ ҳанӯз дар асрҳои пеш аз милод мардуми тоҷик аст, таҷлил намоянд. Аз чеҳраҳои ҳамватанони мо дар ин рӯзи пур зи нишот гӯё нур меборид: нури умед, нури хушбахтиҳо, нури шукргузорӣ аз давлатдориву истиқлолияти ватани азизамон, ки онҳо миллате ҳастанд дорои фарҳангу таърихи бой ва ободкору зеборӯзгору мардуми бонуну намак. Иқболби Набиева аз шаҳри Кӯлоб ҳамаи ҳамватанонро, ҳамаи меҳмононро ба ин иди Наврӯз табрик гуфта, мо ҳамавақт шукронаи ободии ватан. Наврӯзатон фирӯз бод, ҳар рӯзатон Наврӯз бод. Бигзор ҳамин Наврӯз барои ҳамаи халқи Тоҷикистон барору ободӣ, баракат биёрад. Ба воситаи телевизиони тоҷик ба мардуми тоҷик саломи гарму ҷӯшон аз номи тоҷикони Хабаровск мерасонам ва сониян иҷозат диҳед, аз номи тоҷиконе, ки дар кишвари Хабаровск зиндагӣ ва кор доранд, тамоми мардуми шарифи Тоҷикистонро бо иди бузурги миллӣ, бо иди Наврӯз табрику таҳният мегуфта, барои онҳо аввалан саломатӣ, осмони софи беғубор, сулҳу амониро таманно дорам. Чунон ки мегӯянд, об агар садпора гардад, боз бо ҳам ошиност. Дар кадом нуқтаи дунёе ки набошем, дар кадом маҳалле ки набошем, агарчи наздик дур бошем, мо тоҷик ҳастем ва ҳамеша ният он дорем, ки Тоҷикистони мо обод бошад, соли доим хонадон, ҳар як хонадон меҳмон бошад ва умед дорем, ки он ҷавононе, ки имрӯз дар шаҳри Хабаровск хонда ҳастанд, таҳсил доранд, умеди ояндаи Тоҷикистон ҳастанд. Онҳо ният дорем, ки фарзандоне, ки дар ин ҷо таҳсил доранд, тамом кунанд, кадрҳои беҳтарин барои Тоҷикистон мебошанд. Мехоҳам, ки ин сол барои ватанамон Тоҷикистон ҳамчун як соли гулгулшукуфонӣ бошад, ки ҳама ба фақат муваффақият, фақат хушӣ, хурсандӣ ва фақат рӯзҳои хуб мехоҳам, орзумандам. Бори дигар аз номи тамоми халқи тоҷикон, ки дар шаҳри Хабаровск истиқомат доранд, тамоми ҳамватанонро, тамоми замин, сарзамини тоҷиконро аз дилу ҷон бо иди Наврӯз табрик мегӯям. Ёрон, гули Наврӯз муборак бошад, Наврӯзи дилафрӯз муборак бошад. Наврӯз ҷашни бостонист ва аз қадимулайём мардуми мо онро бо шукӯҳу шаҳомати хосае ҷашн мегиранд. Наврӯз ин як хушдилӣ, як умеди нав, умеди нек. Барои мегӯм, ки Наврӯзтон муборак бошад. Дорогие земляки, поздравляю вас с праздником Навруз. Желаю здоровья, счастья и удачи. Зери навоҳои дилангези тоҷикона, ки дар худ кӯҳу дамани сабзпӯшу гулпӯши Тоҷикистони азизро, чеҳраҳои нурполои бонувони тоҷикро, зебоиҳои диёри афсонавии Тоҷикистонро таҷассум мекард, ҳамагон мерақсиданду шодӣ мекарданд бо қалбҳои пур зи нишоту ифтихору садоқатмандӣ ба оинҳову забону парчаму ба ҳама муқаддасоти ватани азизамон. Ҳар яке аз ҳамватанон баромад карда, таманноти худро барои ободии Тоҷикистони маҳбубамон, барои нақшгузорӣ кардан дар рушду нумӯи ватанамон, шукргузориву дастгирии сиёсати ободкоронаву пешбарандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро баён мекарданд. Мо ватани худро, парчами ҷумҳурии азизро, забони худро, сарвари давлатамонро. аз ҷон зиёдтар дӯст медорем. Салому алейкум, ҳамватанони азизам! Аз номи худам ва аз номи аҳли оиламон Наврӯзи хуҷастаро ба шумо табрик гуфта, ба шумо хонаободӣ, бигузор доимо ба монанди гулҳои баҳор шукуфон бошед. Мо шуморо ёд мекунем ва дар ёди ватан ҳастем. Боз як бори дигар Наврӯзатон муборак бошад. Дар узубат лафзи ҳинду шакар аст, тарзи гуфтори дарӣ ширинтар аст. Бародарони азиз, ҳамватанони азиз, касоне ки дар ин ҷо ҳузур доранд, ҳамаи шуморо хушомадед гуфта, нури дида, тоҷи сар, ҳама вақт мисли гулҳои баҳор ва қуллаҳои Тоҷикистон сарбаланд, хонаобод бошед. Наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад, мурғони ҳаво ҷумла ба парвоз шуданде, мурғи дили мо аз қафаси танг баромад. Ман баҳорам, ман баҳорам, бо худ ҳар ҷо ки равам, меҳру муҳаббату сабзиву хуррамӣ ва баракат меоварам. Баҳоро, дардмандонро даво кун, ҷаҳон саршор аз савту наво кун, намонад ҳастие дур аз сахоят, ба нахли хушк ҳам барге ато. Мо, занҳои Тоҷикистон, дар куҷое ки бошем, ободии ватанро мехоҳем, хушбахтии ҳамватанонро мехоҳем. Наврӯзатон муборак бод, ҳамватанону дӯстони азиз! Ҳар рӯзатон Наврӯз бод, ҳамватанони азиз! Арҷ гузоштан ба ҳама муқаддасоти миллӣ аз қабили забону расму оинҳо, ифтихорманду сарбаланду шукргузор будан бо ватану сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз соҳибтамаддуниву соҳибдавлативу якдиливу сарҷамъии мардуми мо дарак медиҳад. Ва мо низ ифтихор мекунем бо чунин ҳамватанон, ки орияти волои ватандӯстиву хештаншиносиро доро ҳастанд ва дар куҷое бошанд, Тоҷикистонро ягона хонаи умед ва маъвои хеш медонанд. Рӯзи хушу сӯи гулу чаман.